Ассалому алайкум ба кулли ҳамватанони азиз. Ассалому алайкум ба кулли подписчикони канали Хона Тиҷи. Шоми ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. имрӯз 13 октябр якчанд хонаҳои фурӯшӣ ва якчанд квартираро пешниҳоди шумо мекунем ки ба аренда мета. навора то охира тамошо кунед, ядунаи лайка бизанед. кадоме ки мемонӣ ҳатман подписа ки дил хоната дил квартира ҳатман дар комментария бинавис. аз рӯи комментария хонамо навор мекунем. бародароне ки хона ягон мошини фурӯшӣ доранд барои реклама, номраи ватсапи мо дар рӯи экран ҳаст, мо дар рӯи шикам мо рекламаш мекунем. боқи сарбаланду хонаобод бошед, дастгирия фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии мост. як борига салому алайкум. оиди бозии навмон камтарак маълумот метем дар канали главнимон, дар канали топ мошино. старти бозии навмон сар додагем ки нархи билет 250 рублай, ба тоҷики 45 сомон. нархи як шаурма, нархи ту пачка сигарет. старти бозиша баъди гап занем мемонам бидроед тамошо кунем мошинои бақагие ки ба ҳаматон маъқул мешавад. айҳоз метавонед билета гирифтан бигиред. нархи билет 250 рублай. шербача чӣ ражда дори метавонед айҳоз билета харидорӣ кардан бигирӣ. салому алайкум бародарои азизу ҷон, хуш омадем ба канали дуюми ма топ мошинҳо. старти бозии нави 250 рублаи хидмона дар канали дуюмон сар додем ки боварӣ дорум лубои тада маъқул мешавад. нархи билет гарини арзона 45 сомон, ба тоҷикӣ количествои билет 2850 дона. стоп ки шербача лайка бизан, састафа тамошо ки роҳат ки. Only on the beat. Now you hear the back on me. Production. салому алайкум бародарои азизу ҷон, хуш омадем ба канали дуюми ма топ мошинҳо. шербачо старти якми бозии хидмона дар канали дуюмон сар додагем. састафи биқаге. ба хотири чӣ биқагея ки ба хотире ки якм бозия дар ҳамин канал бозии юбилейнӣ мешавад. количествои билетмон 2850 дона. ана количествои билета ба мошино муқоиса кунем. гарини умуман фоида нест. ба хотири чӣ? ба хотири якм бозия барои пешравии канале. нархи билет 250 рубл 45 сомонӣ ба тоҷикӣ. марҳамат бародари азиз, мошиноро аяла тамошо кунед.
ба 250 рубл ки суми як шаурма ё ду пачка сигарет мешавад. эминои ту шербача тамошо киса шояд дар насиб боша соҳибиянам хеле шоҳ ҷоиза бошад. дар ин бозӣ 3 мошин 60 конверти пли. главни шоҳҷоиза мерседес компрессор 2001 объёми 2 газ бензин гази евро 4 яксола ҳуҷҷат сағрачаи сияҳ. дар ин бозӣ дута сағрачаи сияҳ мондагиям. дим шоҳҷоиза бмв сиёҳ 99 сол 1.8 ана ишани газ бензин яксола ҳуҷҷат гази евро 4. ин мошинча дар бозӣ хидм мондагӣ буд. пулша додем як пацанак бирида буд пулша додем савдо кардем гирифтемш дар канали дуюмон мондагим шербачо. ва сем шоҳҷоиза ваз 2199 2004 тонировка ҳуҷҷат мотор инжектор бензини холӣ 4000 сомонда фақат губкават шумка кардага дискои 5000 торс дискои приора хулас мезани роҳат мекунӣ ба 45 сомон. шербача дига чира жда дорӣ метавонӣ билета харидорӣ кунӣ. поёнда ватсап сбербанк душанбе сити алиф ҳамаш ҳаста. шахсоне ки 10 дона билет харидорӣ мекунанд ай 10 дона як дона туҳфа карда мешавад. бози мо дер давом мекунад шербачо дер давом кунад як ҳафта. ба ҳамин хотир шербача ҳозир стоп ку билета харидорӣ ку. боқӣ дар панои алло бошем дастгира фаромӯш накунем. хуб дӯстон аз навори имрӯзара шурӯъ мекунем. эълони навбати мо аз замине ки қарор дорад дар ҷамоати Карим Исмоилов деҳаи Истиқлол шаҳри Ваҳдат ки масоҳати замин 6 сотиқа нақша 68000 сомон фузе. марҳамат номрои соҳибша дар рӯи экран мемонам. занг бизанед дигар маълумотҳои пираша айхеди соҳиби хона бигирен. ами маълумоти мо даге ки мега об свет ҳамаш пастаянка хона дар лави раҳ. марҳамат кадоми харидори конкрет занг бизанед бо қатъи арзон мекунем. дӯстони аз ҳаматон хоҳиш мекунам навора то охиша тамошо кунед. ядунаи лайк бизанед кадоме ки меҳмонӣ подписаста ку дилхоҳ хоната ҳатман дар комментария бинавис. хуб дӯстони аз навори имрӯзара шурӯъ мекунем. хонаи аввалини мо 4 комната хона 3 сотиқ замин. хона қарор дорад дар колхози Россияи ноҳияи Тирасӣ шаҳри Душанбе. наша 335000 сомон фузеги. марҳамат номрои соҳиби хона дар рӯи экран аст. дар инҷа соҳиби хона қай кадаи хона ҳамаш 100% ҳоҷатхона ҳаммом ҳамаи чӣ дора мега баракид сохтагиа десен дар сурат. хона мега дар пеши лави раҳ мега точкашон точкаи хубаи об свет ҳамаш пастаянка ҳуҷҷатош мега ҳамаш 100% мега. марҳамат кадоми хонахари конкрета мега занг бизана бо қатъи савдо мекунам. дӯстони аз ҳаматон хоҳиш мекунам навора то охиша тамошо кунед. ҳамин ядунаи лайк бепула бизанед кадоме ки меҳмонӣ ҳатман подписаста ку дили хоната ҳатман дар комментария бинавис. дар навори оянда пешниҳоди шумо мекунем. хуб дӯстони аз эълони навбатӣ як квартира ки ҳар моҳ арендаш мета 11 этаж 2 комната дар пеши повороти аэропорт шаҳри Душанбе 80 квадратай нархаш 3000 сомона. хона хай састанаша мебинед чихела ҳамаш ремонтиш 100% качествоги об свет ҳамаш пастаянка ҳуҷҷатош мега 100% мега харидори конкрет набоша. мисол квартирагири конкрет набоша ҳар моҳ сума платить кунад пешаки 3-4 моҳаша бита. марҳамат кадоми квартирагирай аренда занг бизана қатъи маълумоти дигаша айхуди соҳиби хона бигирад. хуб дӯстон аз эълони навбатӣ боз як квартира ягар пешниҳоди шумо мекунем ки ба арендаш мета ҳар моҳ. хона 3 этаж дай 2 комната 44 квадратай нархша 2300 сом мега. хона дар ҷилмастии шаҳри Душанбе. дар инҷа соҳиби хона қай кадай хонаи майдакш отопление надора хонаи калониш дора дар сурат хай мебинед. хона мега ремонташ качествоги тайёра кухниш ҳамаш гарнитур термикс пермикс ҳамаш 100% мега. марҳамат кадоми хонахара мега қатъи ҳамаи таҷҳизотош бигира халадилникам дора мега. хай десен хона чӣ хона телевизор халадилник ҳама чӣ дора. марҳамат кадоми квартира гира занг бизанед дигар маълумоти пираша айхуди соҳиби хона бигиред. номрои соҳиби хона дар рӯи экран ҳаст. дӯстони аз ҳаматон хоҳиш мекунам навора то охиша тамошо кунед. як дуна лайки бепула бизанед
کدامی که میمونی هم زنگوله کانال دوستمون هر روزه ویدیو برای شما میبرویم. همین چیه کنم که سر خجی خیدم دارم. خوب دوستان، از اعلان نوبتی باز یک کوارتر گپ پیشنهاد شما کنیم که خانه دستی 33 میکرارم پیش گردشی 13 دهم اتاج ده کمنته 68 کوادرات نرخ خانه 1800 سومون نویه سینو شهر دوشنبه درجه صاحب خانه قای کده خانه ترمکس خلدنی کمش 100% تولکا با آدمایی که اویلویان سمیه داده میشود. خیلی استودنت خیلی یک از دیگه نمیته فقط هم اویلو دمیته. کدام کوارتر میگیره 3-4 ماهش پلاتین میکنه پیشکی نگفته سمتون پیشکی پلاتین میکنه. مرحمت کدام کوارتر گیره ارنده زنگ بزنه نمره صاحب خونه در روی اکران هسته. دیگه معلومات های پرش حقیقتی صاحب خونه بگیرین. دیگه معلومات ما دادگی نیسته. خونه نوسترویکه برادران. خوب دوستان، از نواری ما ادامه دارد. نواری نوبتی یک خونه که 3 کمتر دستاتیق خونه در پیش شرارت پیش تاکسی های پرتخنیک ده شهر دوشنبه نقشه 145,000 سومونگه. مرحمت نمره صاحبش در روی اکران هسته. درجه صاحب خونه قای کده خونه همش 100% اب سویت همش پسترنکه میگه. خونه لامینه زدگی ریموت 100% میگه. چه خیلی که در صورت میبینه در پیشش کانالی اوای میگه با آوی خوردنه درون خونه دروردگی میگه. مرحمت کدامی که خونه خری کانکریت نمیگه زنگ بزن دیگه معلومات پر شیخ صاحب خونه بگی با خطش میگه چی میکنه میگه معامله میکنم خریدار انیق باشه بهوده زنگ نزنید التماس برادران. دوستان، از نواری ما ادامه داره. در همتون خواهش میکنیم یادنه لایک بزنه. کدامی که میمونی پادپیش سکه. نوار نوبتی خونه ده کمنتات قرار دارد در پیش رستوران مهرانه اسماعیل سامونی نویه اسماعیل سامونی شهر دوشنبه نقش 150,000 سومون یکی با ارزان نشا میگه. محرمه نمره صاحبش در روی اکران است. درجه صاحب خونه خای کده خونه خای همش 100% ریموتش میونه آب سویت همش پستنکه میگه. حجتاشان 100% خریدار انیق باشه میگه. زنگ بزنه با خطش معامله میکنه میگه. برادران عزیز، نوار و خیرشای احمدتون خواهش میکنیم یادنه لایک بزنه. کدامی که میمونی پادپیش سکه دیلی خواهمت حتما در کمتر بنویس. باقی سربلند خانه آباد باشین. دستگیر فراموش نکنید. گفتنیم که دستگیری شما پیشروی ماست. همتون خواهش میکنم نوار تا آخرش تماشا کنیم. یادنه لایک تونه بزنین. فراموش نکنید لایک پادپیش سره.